салому дуруди гарми бепоёни хидмати шумо дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 15 апрели соли 2026 бениҳоят як навори ҷолиб кардем барои шумо. ин навор бардоро бисёртар ба бонувонам дахл дорад. хоҳишманд ҳастем аз аввал то охир наворро тамошо кунед. хона, мошин, замин, квартира, мол, маҳсулот, техника боша, агар метавонем бардорҷонон дар ҳамаи рақамҳои рӯйнамуда буда муроҷиат кунед. дар WhatsApp, имо, дасти, Telegram ҳамаш ҳаст. хулоса мо дар хидмат шумоем. дар кошаҳо аз наздик рафта мисли ин бардорро видеонаворӣ зинда мекунем ва баҳри бинандаро пешниҳод мекунем. Дӯстони азиз, салом алейкум. Бо шумо ҳастам Фосият Шаронский, майстри ширкати Атомӣ, ва имрӯз мехоҳам шуморо дар бораи солнцезащитный стик ай ширкати Атомӣ камтарак нақл кунам. Аввалан дараҷа дар тюбикҳои беҳад хушрӯ ва босифат ҷойгирӣ шудагие ки шумо агар ира истифода баред, нигоҳ кунед 50+ офтоб да пӯсти шуморо зебо нигоҳ медорад. ман ки дер сар кардам истифода бурдана ин маҳсул да аллакай савзина будам, сиёҳ шидам. лекин шумо ҳатман истифода баред, чунки маҳсулотҳои беҳтарин дар ширкати Атомӣ бо нархи дастрасанд. барои ҳамкорӣ рақамҳои мо нависед ва мо шуморо дастрас мекунем ҳама маҳсулотҳои ширкати Атомиро ва метавонем регистратсия кунем ки худтон харидорӣ кунем. ба эълони аввал мегзарем. дӯстон, дар саршавии навор гуфтем ки видео ба бонувон дахл дорад. хулоса ҳамин буд. бибинед дӯстон, бениҳоят як квартираи зебо дар Душанбе, дар маҳаллаи Хуҷанди ҷомеъ, дар 33 микрорайон. хулоса дӯстон, ду ҳуҷра дорад. 54 метри квадратӣ дар ошонаи дуюм, дом бошад доми 9 ошонага аст. ба хишти бардору пухта сохтагие, яъне пеноблок нестае ки шумо хунак бихӯрен. 650 000 сомонӣ ана мехоҳи ҳолат хати гуфта истодан. айни ҳол ҳатман дӯстон, боз муомилаи хуб дорад. аз номи канали Авто ТВ занг мезанед. рақамҳои 30 50 11 80 ҳам WhatsApp дорад ва ҳам дастӣ ва ҳам имо, Telegram дорад. бардору об ва барқ ҳастае. дар наздикиш бардору мактаби рақами 80 ва 56 ҳаст. боғчаи кӯдакона низ ҳаст. беморхона ҳаст. глазной ҳастае бардору. Советский коллеҷ ҳастае бардору. ҷумҳуриявӣ тиббӣ. дар наздикиш мактаб. тамоми нуқтаҳои хизматрасонӣ хулоса ҳаст. на марҳамат ҳатман аз номи канали ман занг мезанед. мегзарем дӯстон ба эълони дуюмон. боз як хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар деҳаи Шаҳристон. Душанбе бардору чунин ҷой дорад ба номи деҳаи Шаҳристон. дорои 4 ҳуҷра плюс ибо 7 сотиқи дигар замин дорад. 7 сотиқи замин нархаш бошад 780 000 сомонӣ. бигӯен ки ака сабаб дар чие? сабаб ҳамин ки бардору хонаҳо ҳамаш ремонти хуб доранд. аз як ҷиҳат диққат кунед дӯстон, ремонти хуб дорад ва сотиқаш ҳам зиёд бардору. нархаш фикр мекунед дар нархаш арзанда. агар арзанда набошад, ҳамин 4 ҳуҷра агар 7 сотиқ ки дар Душанбе ҳаст, дар нархаш арзанда набошад, агар дӯстон, дар комментария фикри ақидаи худтонам нависонед. ҳавли чотка ништак бардору стяжка кардаге метавонед ки шумо фақат даромада зиндагӣ кунед, халос. бо тамоми қонуну қоидааш санадш қатъӣ кардаге. рақамҳои 979 45 66 муроҷиат кунед. мегзарем ба эълони сеюмон дӯстон. боз як хонаи фурӯшӣ, бениҳоят хонаи зебо дар шаҳри Ҳисор аст, дар деҳаи Уртабоз. ина марҳамат бардору. хонаи арзон касе ки ҷустеста буд, ина марҳамат бигиред. 3 сотиқи замин дорад, плюс и боз ду дар хонаи дигар. ду дар хона 3 сотиқи замин дӯстон. ҳамон ҳоҷатхона, ошхона, кухни ҳамаш хулоса ҳаст. дар масъалаи барқ чун ҳар вақта 280 000 сомонӣ нарх. ҳолати хонаро худтон бибинед ба чашми сар ва баҳо бутем бардору. фикри ақидатон ҳатман дар комментария нависен агар арзанда бошад. рақамҳои 935 90 30 99 ҳам WhatsApp дорад ва ҳам дастӣ. калидор ҳаст, ванна ҳаст. хонаи якум 5x4, хонаи дуюм бошад 4x4 дӯстон. ба лойблок сохтагӣ. лойблока худтон медонед дӯстон. дар ин тараф обам ҳастай, барқам айни ҳол ҳаст. ин масъала мушкилӣ нест. метавонед ки шумо дӯстон агар одкорӣ кунед, касе ки корҳои хоҷагӣ деҳқонӣ ай дасташ меояд, боз худтон мекунед. ина марҳамат, нарх маълум, рақамҳоро гуфта гузаштем. хулоса аз шумо мегзарем ба эълони чормон.
дӯстон, айни ҳол дар шаҳри Кӯлоб қарор дорем. Дар шаҳри Кӯлоб, дар деҳаи Меҳробод, қитъаи Дида, назди Дарвоза. ин хона бардоро хонаи дӯшонага аст. бибинед ака, ҳам нархаш арзон, сотиқаш ҳам хуб. дорои 6 дар хонаи 4 сотиқи замин плюс и нархаш бошад 400 000 сомонӣ. боз ҳатман муомила айнуми канали ман аст. ҳатман е бача 400 000 сомон да мехари, инам хеле ҳолат хесасанира. бибинед ака, дӯшонага аст дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Меҳробод, дар қитъаи дим назди Дарвозада. 4 сотиқ. ҳуҷраҳоро бардоро хитон ба чашми сар дида бароянд. айни ҳол барқ ҳастай, об ҳам аст дӯстон. ин масъала мушкил нест. ҳаммом дорад, ҳоҷатхона дорад. ман 100% бардоро фикр мекунам ки ана ҳамин хона хеле ҳолат хати хес ҳастем, ба ин ремонти кардагӣ, ба ин катикот, ба ин нозикиҳое ки истифода кардаги бардоро 100% меарзад. инҷа бардоро ростигап ин хона барои дамгирӣ мешавад. сета рақам аст бардоро хитон дида истифодаи рақам. аввалаш 947, охираш 454, ё ин ки 203, охираш 206, ё плюс 7, охираш 0609. марҳамат, занг бизанед. мегзарем ба эълони панҷумум. сабаб чие бардоро ки ман видеоро каротка мекунам? ай сабабе ки вақти зиёд шуморо ман нагирам. рақамҳоро мемонам бардоро, мисли дигар блогерро лақида намешинем. рақамҳоро мемонам, нарх маълум, дӯстонаш ай шумо вобастагӣ дорад, халос. шумо ҳам тез лайкҳоро бизанед бардоро. ҳатман обунашед, аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, дар сентри ҳамин ноҳияи Файзобод аст бардоро, ки дом бошад доми 50 шонага аст. квартира дар 3 шона қарор дорад, як ҳуҷра дорад, 33 метри квадратӣ, 350 000 сомонӣ нарх, дабулаи ҳам 350 000. агар шумо бардоро 50 таига монен, аз шаҳри Кӯлоб анам хонаи пешнара мехарен. ҳамин катикутш хати. хай касе ки Файзобод меояд бардоро, хеш тавора ин тарафда, хулосаи гап ки аҳла авлод ҳамин тарафда боша, агар метавонед ки шумо бигиред, намера зиндаги кунед. ягон мамоният надорад. бо тамоми чизи чораш плюс и фурӯхта мешавад. анам хабоз хуби доштааст. акамон шояд ки киртаву ягон адёли хича бигира, агар мегираву халос. дига бо тамоми чизи чораш мегӯям мефурӯшамаш. 350 000 сомонӣ нархе. рақамҳои 901 42 53 13 ё ин ки 931 77 53 13 дар рақамҳои боло буда дастӣ аст, поён буда ватсап аст дӯстон. ҳуҷҷатҳо аст. инак мегзарем дӯстон ба эълони шашумум. бибинед ака, квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд аст, дар Хуҷанди Бостонӣ. 2 ҳуҷра, квартираи 2 комнатага квартира дар 7 этаж, 57 метри квадратӣ, дар 32 микрорайони шаҳри Хуҷанд, Амид мега бардоро. ин тарафара хитон 100% медонен. 540 000 сомонӣ анамин 2 комнатага квартира бо ремонти нави люкси замонавӣ. ина марҳамат бардоро бихарен, агар пушаймон намешен. ака боз муомила дорад, ҳамин нархи гузошта шуда, рақамҳои 928 99 80 89 ҳам ватсап ва ҳам дастӣ. ака марҳамат дӯстони азиз, метавонед ки шумо айни ҳол муроҷиат кунед. квартира 100% ягон камбудӣ надорад. об барқ ҳаста бардоро. об осведа аст. маълум ки дӯстон таъриф кардан шарт нест. нуқтаҳои хизматрасонӣ дар наздикиша, кӯдакистон, бемористон, хулоса ҳама амина. боз як квартираи фурӯшӣ бардоро дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино. квартира не, аниқтараш хонаи заминида дар ноҳияи Сино аст дӯстон, дар маҳаллаи Озодии занон 2. ҳолат састани бениҳоят идеалӣ. чотка сохтага ягон нақс надорад, 5 дар хона дорад. квартираи 5 дар хонаага. таъмири 600% қариб бардоро. хулосаи гап 100% таъмир дорад. 900 000 сомонӣ нарх. боз ҳатман бардоро айнуми канали ман занг бизанед. касе ки агар харидор бошад, муомилаи хуб дорад. боз дӯстон ҳамому ҳоҷатхонаи дарунӣ дорад, боз ҳоҷатхона ва ҳамоми берунӣ дорад. ина фаромӯш накунед. касе ки мехарад, боз муомила дорад. суроға аниқтараш. ноҳияи Сино, дар маҳаллаи Озодии занон 2, дар поёни вайни Гарадок, тарафи заправкаи Фароз, 1000 метр
همین خراب یعنی که разница میکنم خلاص. الونی 8 میگذاریم دوستان وقتی زیاد شما رو نگرفتم خونه خوب پیشنهادتون کردم این زنگ زدن از شما باشه خونه ها بردارو به یگان مامونیت در رقم های من مراجعت کنین در کوشا رفته از نزدیک نگاه میکنم و بهره بینندگان پیشنهاد میکنم لایک ها را بزنید دوستان حتما در کانال عضو نشین از شما هیچ چیز نمیرود با شما تشکر که تو همین دن با من بودید نوار تماشا کردین لایگونه من میندور تا نورهای آینده خدای یار و مددگارتون باشد پناهتون بخت دوستان